دونه دونه اشکی چشمات مرزه رزه برون دونه دونه کشتنی غمای تنب داستان دونه دونه غم در دیلت امروز مسازه خونه کی به نامی ترلی میخونه دونه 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 اشکی چشمات مرزه رزه برون دونه دونه کشتنی غمای تنب داستان دونه دونه غم در دیلت امروز مسازه خونه کی به نامی ترلی میخونه دونه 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 یک تا قدمات با کبلو روی کافل دامونده رفتستای دورونی کلوب منو زوتا امپتریکا دا партофтум да ютуб барои ки қатити гузашт хела рӯзои хуб ту сартавардор чашмонда нигоҳ ки ҳақиқата ӯ женестай сарф кадиту дар кори дақиқата надори дига мара за то бема ту озоди задагиим ақидата ҷои ту идов кидата идов контактои мае блоки муаммо дора дига фарқим надора ки ҷои телет парол дора ки кира ки ҷо мебара кира пеш боиш метан кира маст мекунад шаву кайфи боиш метан дона дона гузашт соло чердаки маҳкам надорӣ ба рафтанам зиқ нашидӣ дарди алам надорӣ ту да пирай қичоқӣ сар тамони хобат барай ягон ҷо тағам набоша дониста ғам надорӣ дона дона ашки чашмот мереза реза борон дона дона киштани ғамои ту набуд осон дона дона ғам да дилат имрӯз месоза хона ки ба номи ту рали мехона дона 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 ашки чашмот мереза реза борон дона дона киштани ғамои ту набуд осон дона дона ғам да дилат имрӯз месоза хона ки ба номи ту рали мехона дона дона агар медонистам ки ашкои рехташ дуруғай фархунда мегуфтугу намай фаҳмидам фарухай марам ба ақл шидам фаҳмидам чӣ гапи корай шабнам мегуфтак мемурдак фаҳмидам шаҳриёрай сари қармда мебадришад мекам суд баша нахостам номи номард қатъи маҳками суд нашам дона дона ашкои рехтаи ура пок кадан дили мара чок кадан вақте ура қичоқ кадан дона дона рал битони суратҳои бидаша дарте пака ёши хита бикани дилта да дигарте ҳаёти ту ву ӯ як киное бучидай чизе бидами қабл гузашта ва гумшидай пешинаи ӯ мухтаи мошини молу мулкай фаҳмидӣ ман намешам дигар ситом